Рӯзноманигорон ва намояндагони воситаи ахбори омма. Иштироки шумо дар нишасти матбуоти имрӯза далели он аст, ки ба фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ таваҷҷӯҳи махсус доред. Мо низ барои чунин робита ва ҳамкорӣ ба ҳар кадоми шумо изҳори сипос менамоем. Натиҷаи ҳамкорӣ ва талошҳои шумо, рӯзноманигорон, буд, ки фаъолияти кормандони милиса дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва дастовардҳои мақомоти корҳои дохилӣ дар воситаҳои ахбори умум ба таври васеъ инъикос гардидаанд. Як шаҳрванди Тоҷикистон бо номи Абдуллоҳи Шамсиддин рӯзи 18 январ аз Олмон ба Тоҷикистон истирдод шудааст ва наздиконаш мегӯянд, ки қариб як моҳ мешавад, ки аз ҷои будубошу вазъи саломатиш хабар надоранд. Мехостам пурсам, ки оё воқеан ҳам ӯ боздошт шудааст ва нисбаташон бо кадом моддаҳо парванда боз шудааст? Саволи дуюм, муҳтарам вазир, як саволи кӯтоҳи дигар. Муҳтарам вазир, дар нишасти гузашта гуфта будед, ки таҳқиқи парвандаи ҳамла бар хабарнигорони Радиои Озодӣ зери шахсан зери назорати шумо қарор дорад. Мехостам пурсам, ки бо гузашти 9 моҳ таҳқиқ ба куҷо расид ва оё ҳамлагарон пайдо шуданд? Аммо ҳамин масъала ба воситаи ахбори омма огоҳ ҳастем, лекин дар мақомоти корҳои дохилӣ дастгир шудагӣ нест ва дар ин бора мо огаҳ нестем. Барои ҳамин ягон маълумот дода наметавонам. Масъалаи ҳодисае, ки қазияе, ки нисбати кормандони Радиои Озодӣ шуд, сари ҳар вақт ман масъала дар тарафи ҷонишини аввали ман Аламшозаки зери назорат қарор дорад, пурсон мешавад. Нақшаҳои кушодашавии ҷиноят тасдиқ шудагӣ аст ва он бора истодаам, ки ҷиноят кушода шавад. Силоҳҳо аз кадом минтақаҳо дастрас шуд, кадом ноҳияҳо? Бештар аз вилояти Бадахшон аст. Албатта, мебинед, ки соли гузашта баъзан амалиётҳо барои мусодира кардани силоҳу дастгир кардани гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ сафарбар шуда буд ва бештар 300 силоҳ аз минтақаи вилояти Бадахшон мусодира шуда. За прошлый год увеличился факт трафика людей в 2,5 раза. В частности, торговля людей. В частности, хотелось бы узнать, это факты увеличились или все-таки раскрываемость преступлений увеличилась? И расскажите более подробно, какого рода эти преступления, то есть сексуальное рабство или там, трудовое и какие страны. А также хотелось бы узнать, продажа родителями своего ребенка входит в эту группу преступлений? И второй мой вопрос касается, какая статья была применена в отношении блогеров, которые были задержаны, да, которые были административно. Торговли людьми. Здесь принимает участие начальник управления администрации преступности. Просил бы дать короткий ответ. Дар соли ҷорӣ, яъне 2022, 86 ҷиноятҳои мансуб ба савдои одамон ба қайд гирифта шудааст. Дар доираи парвандаҳои ҷиноятӣ 39 нафар ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шуданд. Асосан савдои кӯдакон 9 ҳолат, савдои одамон 22 ҳолат ва боқимонда 53 ҳолати дигар ба ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ мутааллиқ мебошанд. Дохили Тоҷикистон, внутри Таҷикистон. Ҳолатҳои муҳоҷирати ғайриқонунӣ дар хориҷи кишвар асосан Федератсияи Россияда тааллуқ. Бале, муҳоҷирати меҳнатӣ, бале. Ба воситаи сайтҳои интернетӣ суханҳои қабеҳ ва дигар. Дар ҳақиқат, ин ҳолатҳо ҷой доштанд. Як ҳолат дар вилояти Суғд, ду ҳолат ба ҳабси мамлакат аст, як ҳолат шаҳри Душанбе, ки дар ҳақиқат дар сомонаҳо ба алфози қабеҳ дашном, ҳақорат мекарданд. Мо онҳоро даъват карда, корҳои қонунӣ гузарондем ва нисбати як нафар ҳабси маъмурӣ гирифтем. Ду ҳолат дар раёсати кофтукови ҷиноии вазорат, як ҳолат дар вилояти Суғд. Итоат накардан ва ё барои майдаавбошӣ, майдаавбошӣ, майдаавбошӣ. Местный хукумат занимается вопросом животных, в основном КЖКП и другие эти, которые непосредственно этим занимаются. А по жестокому обращению с животными обратились, по статистике к нам составлено протокола, 17 протоколов. 17 Какие дела были проведены? По ним какие дела были проведены? Административное правонарушение. Ҷаноби вазир, хоҳиш мекунед, ки моҳи қабл яке аз кормандони раёсати ҳифзи иҷтимоӣ ва нафақаи шаҳри Панҷакент Асад Мардонов пас аз бозпурсии мақомот даст ба худкушӣ зад ва таҳқиқи ҳамин ҳолат чӣ натиҷа дод ва то куҷо амали ин амали ӯ ба фаъолияти кории ӯ рабт дошт? Тарафи прокуратура таҳқиқи аввалтарфа карда мешавад. Агар сабаб омилҳое ки вобаста аст ба даъвату зиёдаравӣ аз тарафи корманди милиса бошад, албатта дар назди қонун ҷо мегирад. Лекин шумо ахбор дошта бошед, даъват шудагӣ нест аст ва дигар аз ҷониби дигар ниҳодҳои давлатӣ вобаста ба содир кардани кирдорҳои ғайриқонунияш даъват шудагӣ ва даст ба худкушӣ задааст. Албатта, прокуратураи шаҳри Панҷакент вобаста ба ин масъала таҳқиқ дароз ва Вазорати корҳои дохилӣ муқаррир. По поводу увеличения количества молодежи, примкнувших к террористической группировке, в частности, вы сейчас выразили в своем отчете, и дальше он очень был обеспокоен увеличением роста фанатизма граждан и плюс распространением литературы экстремистского содержания. Скажите, пожалуйста, какая работа на сегодняшний день и в период 2022 года была проведена, и, если можно, цифровую характеристику. Спасибо. Дар соли 2022 ва имсол. Муҳтарам намояндагони васоити ахбори омма, дар соли сипаригардида 365 нафар аз ҷониби ташкилоти террористӣ ва экстремистӣ муайян ва дастгир карда шуданд. Адабиётҳо асосан таблиғу ташвиқоти ғояҳои ташкилотҳои террористии экстремистӣ бо истифода аз интернет, шабакаи интернети пеш бурда мешавад. Солҳои қаблӣ хеле зиёд адабиётҳо мусоҳира мешуданд. Хушбахтона, дар вақтҳои охир ниҳоят кам шуда истодааст ва танҳо таблиғоти ташвиқот дар фазои иттилоотӣ бароҳ монда шудааст аз адабиётҳои электронӣ. Ҷиҳати пешгирӣ кардани шомилшавии шаҳрвандон, бахусус ҷавонон, тибқи нақшаи тасдиқкардаи роҳбарияти вазорат, мунтазам дар донишгоҳҳо, дар байни ҷомеа ташвиқу тарғиботи идеологияи солим бароҳ монда шудааст. Ташаккур. Вот вы сказали, что определенное количество граждан сейчас удалось. А сколько человек возвращено, причастных к терроризму, в Таджикистан за прошедший год и каким группировкам они принадлежали? Я сегодня назвал свои зарубежные возвратили те, которые находились в международном розыске. А из каких стран можно? А добровольно, значит, с 2015 года 1030, значит, человек мы добровольно возвратили, и с ними ведутся практические работы. Сокини шаҳри Кӯлоб, ки баъди чанд соати боздошт ба ҳалокат расид, гуфтанд, ки шумо аз бо модар ва хонаводаи ӯ вохӯрда, барои ҳолати рухдода бахшиш пурсидед ва ваъда додед, ки ин ҳолат таҳқиқ мешавад. Лутфан мегуфтед, ки таҳқиқи ҳамин парванда ба Аввал ин ки ин ҳодиса ҷой дорад ва ман ягон асбоб хӯрда нестам ва бахшам пурсида нестам, лекин ҷонишини аввали ман талаб шуда зери назорати ин кас қарор дод. Дар ҷои ҳодиса рафта дидам, шахсони гунаҳгор, ки на ин ки ба куштор даст дорад, барои он дастгир карда овардан, назорат накарда, барои худнозарӣ се нафар ҳабс шуда, як чанд нафарро аз мақомот ҳам озод карда. Ва суол дигар дар бораи қазияи Сайёра Дусаева, ҳамон зани тоҷик, ки дар Русия аз як ҳамкораш ба қатл расонд ва Вазорати корҳои дохилӣ ҳам шумо нома фиристодед ба ҳамкорони русиягиятон. Суолам ин буд, ки ин муроҷиати шумо чӣ натиҷа дод ва ё дар ҷараён ҳастед, ки ин парванда ба Вақте ки шуду иловатан хабар медиҳам. Дар миёни онҳо аз ҷумла шаҳрвандони тоҷик буданд, ки аз Афғонистон баргардонда шуданд. Ташаккури зиёд. Ки шаҳрвандони мо дар маҳбасҳои федератсияи Россия бошад, дар он нест, чунки салоҳият шароите дар ҳабсҳои мо ҳаст, дар як шаҳрванд нест. Лекин дар ҷараёни ҳамкориҳо баъзан маълумотҳо мегирем, рӯз мешавад. Мо ҳамкорӣ дорем дар ҷодаи мубодилаи Чанде аз нафар шаҳрвандони мо дар ҷангҳо иштирок карданд, ки дар сафи онҳо оварда шуданд. Оне ки омада нест, дар оянда гуфтем, ки аз онҳо ташкил кунем, ҳисоб кунем, сабабу омилҳошро омода барем. Хоб, дуюм масъалае, ки шумо гуфтед, дар Афғонистон шумораи шаҳрвандони мо шомилшавӣ ба гурӯҳи террористӣ зиёд шудааст. Аз кадом сарчашма гуфтед? Теъдоди масалан дар гурӯҳи ҷамоати Ансоруллоҳ аз масалан 200 нафар то 800-900 нафар расидааст ва бархеҳо бар ин ақидаанд, ки як теъдоди зиёди онҳо баъд аз омадани Толибон ба қудрат ба сафи ин гурӯҳҳо мепайванданд. Ва гурӯҳи террористӣ, экстремистие, ки онҳо одат дошта буданд, ки онҳо мурда мебаранд ва онҳоро аз Афғонистон берун мекунанд, ва ин ӯҳдадоришон онҳо муяссар нашуданд ё накарданд ин масъаларо. Мутаассифона, шаҳрвандони мо дар ҳадди на ин ки як ансорро, дар ҳадди дигар гурӯҳ ҳам ҳаст. Бисёри онҳо дар ҳисобу дар оморҳои мо ба қайд ҳастанд ва медонем, аз зери назорат ва дар протоколҳои байналмилалӣ қарор доранд ва мо шоҳони зистем ва дар соли гузашта ҳам хеле шаҳрвандоне, ки дар ин ҳолат буданд, мо дастгир кардем, овардем ва ба ҷавобгарӣ кашида шудем. Ва минбаъд ҳам яке аз вазифаи асосии мақомоти мо ва мақомотҳои дигари Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт мубориза, яъне ҳамин аст, барои дастгир кардан, пешниҳодшо гирифтан ба ҳар роҳе набошад, ё ихтиёран овардан, ё маҷбуран дастгир кардан овардан ва сохторҳои давлатӣ ҳамкорӣ. Уважаемый генерал-полковник, вы каждый раз отмечаете очень хорошую работу со своими коллегами из России. Я хотела узнать, в прошедшем году были ли у вас какие-либо совместные операции, в каких сферах, и если есть такие данные, сообщите результаты? Совместные операции с сотрудниками МВД Российской Федерации. Спасибо. Министерство внутренних дел Российской Федерации, знаете, каждый год мы проводим совместные коллеги. К сожалению, в прошлом году не смогли в связи с сложившейся обстановкой, значит, на границе. Поэтому в этом году, июнь месяц, будет намечаться приезд наших коллег в город Душанбе, и на уходе наших заседаний будут рассмотрены вопросы, касающиеся как раз Роспрессу, вопрос борьбы с терроризмом. А в этом году не были, да, проведены операции? В прошлом году не смогли провести, потому что у нас была сложная обстановка на границе. Как раз на ту дату, которую хотели провести. Спасибо. Салом алейкум, ман Маҳин омадааст. Ин сол, соли гузашта таҷовуз ба номус 23 адад ба қайд гирифта шудааст, ки ду адад аз соли гузашта кам мебошад. Мегуфтед, ки аз ин шумора чӣ қадар кӯдакон ба қайд гирифта шуд нисбати ноболиғон? Нисбати ноболиғон чанд аз раёсати прокуратураи ҷумҳурӣ, ки масъалаи ҷиноят ба қайд гирифта 37 ҳолати таҷовуз нисбати ноболиғон ба қайд гирифта. Се ҳолат нисбати ноболиғон. Хуб, ҳамаи он ҷиноятҳое, ки имрӯз тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунад, ин истифодаи маводҳои тиракунандаи асаб. Ва то имрӯз медонистем, ки воридоти героину афюн аз масири шимол воридот мешуд ба Тоҷикистон. Имрӯз мутаассифона ва бадбахтона ҷои онро истифодаи маводҳои психотропии сунъӣ гирифта. Бале, хуб, ин бисёр як хатари ҷиддӣ аст ҳам ба гинаконди миллат, қувваҳои корӣ, аҳолии, масалан, Ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан ҷавонон. Хуб, дар ин маврид имрӯз ҳамин пешгирӣ мақомоти чӣ гуна корҳоро бурда истодад ва аз кадом минтақа, масалан, имрӯз воридот мешавад ба Ҷумҳурии Тоҷикистон маводҳои тиракунандаи асаб? Дуюм суолам имрӯз оид ба танзим табибони халқӣ. Хуб, манзур он наворе ҳаст, ки тавассути телевизион ҳамаи мо шумо тамошо кардем ва имрӯз то ба ин дараҷа омада расидани табибони халқии мо, киҳо ҳунаркор ҳастанд, ки дар ин қадар самти фаъолияташон баъд онҳо, яъне ки ба даст меёфтанд. Бисёр мо дар ин масъала мо дар ташвиш ҳастем, чунки На ин ки ба героин ва дигар намуди маводи мухаддире ки ба мардум зарар расондааст, махсусан ҷавонон, баъдан маводҳои синтетикӣ психотропӣ хеле зиёд шуд ва мо дар ин ҷода таҳлилҳо ҳаст ва санҷишҳо ҳаст ва асос он шуд ки мо алоҳида гурӯҳҳои алоҳида ташкил кардагӣ ҳастем. Давоми як моҳ махсусан зери назорати ман хеле санҷишҳо зиёд кардем ва хеле дастгирам кардем. Махсусан дуконҳои доруфурӯшие ки шабона кор мекунанд, бинои қайд сар кор доранд, ҷойҳои дилхушие ки шабона кор мекунанд ва ино сар кор доранд. Мо чанде аз онҳо дастгирам кардем, нисбати онҳо парвандаи ҷиноятӣ ҳам оғоз шудааст ва фаъолияти бисёри онҳо ҳам қатъ карда шуда истодааст ва аз раиси шаҳрам дархост кардем ки дар ин масъала ба мо кӯмак кунанд, ки мо ин масъала якшавӣ ба танзим дарорем. Ин масъала ки масъалаи хеле ҷиддӣ умумии олам ҷумҳурӣ аст. Масъала ки мо камбеш агар гирем, мо камбеш вақт гузаронданӣ ҳастем, барои ҳамин хеле ҷиддӣ ба ин саркор. Дуюм масъала табибони халқӣ ки хеле зиёд шудагӣ ҳастанд, мо пешниҳодшон мегирем ва дастгир мешаванд. Лекин сабаб омилҳош дуруст савол додем чи аст? Сабаб омилҳош худ мардум аст. Мардум ҳарчанде қонунӣ ба воситаи телевизион амалҳои ғайриқонунӣ, дурӯғи ҳамаи ҳамин фоҳиш онро фарқ мегирем, чун ки мардум бовар карда ба онҳо бозам муроҷиат мекунанд, бозам хоҳиш мекунанд ки аз он табобат гиранд, ки ба оқибатҳои вазнинам оварда мерасонанд. Баъзан умуман ягон маълумот дар бораи ягон тибу дар бораи умуман динам надорад, лекин онҳо табобат мекунанд. Мутаассифона ҳаст, лекин мо ҳамо чораҳо дидистем ки дошта бошад ин масъала. Ҷаноби вазир, салом алейкум. Муҳтарам ҷумъа аз плюс ман суол доштам. Суоли аввал дар робита ин аст ки имрӯз рӯзи охирини ба қайдгирии симкортҳо аз рӯзи 28 ба шумо сар надорад. Оё ҳамон қарори ҳукумат вобаста ба қайдгирии симкортҳо дароз карда шуд ё на? Суоли дуюм вобаста ба ин аст ки хадамоти амниятии шумо дар робита ба ҷиноятҳое ки дар миёни кормандони вазорати корҳои дохилӣ сурат мегирад, оё ягон ҷиноят ошкор кардааст ё не хадамоти амният аст? Ҷиноятҳое ки кормандони вазорати корҳои дохилӣ содир кардаган дар он соли гузашта, хадамоти амният ягон ҷиноят ошкор кард ва кадом ҷиноятҳо ҳастанд? Қисмати якуми саволи шумо масъалаи симкорт ва харидгирӣ ва шиноснома аст ки ба он дахл дорад. Дӯсти азиз, хеле масъалаи муҳим аст ва чизе ки медонед, муҳлат кай буд? То 15 гузашт. Агар ба хайр нагирем, агар ҳама телефонҳо хомӯш мешаванд, кам мондагӣ. 80,000 кам аст. Мантиқан бояд имшаб соат 12 хомӯш мешуданд, вале то 15 буд. Хомӯш накардем. Пас хомӯш накардем. Дароз шудааст бошад. Мардуми ҳайдарӣ дароз кардааст. Не, барои ман мушаххас роҳбари давлат дастгириши як сол дигар муҳлат, ки мардум вақти кор кардан омадааст. Масъалаи шиносномаи нав гирифтан ба қайд гирифтани симкортҳо як тартиб шавад. Ин аз лиҳози на ин ки симкорт ба тартиб шавад, аз лиҳози амниятии давлат. Аслан як давлат бояд ба қайд гирад дар шаҳрванд дар номи худ симкорт бошад ва сохторҳо доранд ки симкорт ба ки тааллуқ дорад. Барои ҳамин аст. Лекин сабаби роҳбари давлат як қарор дигар, як сол дигар тақдим карданд, ки ҳама мардум озоди ҷуръатӣ агар, лекин тартибҳо иҷро карданд. Нисбати кадом ҷиноятҳо, кадом самти ҷинсҳои таносулӣ ҳаст, 35 адад. 35 адад ҷиноятҳои коррупсиони иқтисодӣ ва дигар ҳолатҳои ҷиноятҳои ваколатҳо баромадан, садамаи нақлиёт аст. Се навъ, чор навъ ҷиноятҳо. Чанд нафар нафараш метавонад? Ҷаноби вазир, фарзияи фоҳиша Сабаб омилҳош маълум аст. Ин ҳаракати баланди нақлиёт ва ҳамсарфати нодуруст ва дар чорваҳо нигоҳ накардани маълумот талаботи чорваҳои чарогоҳҳои чораҳа аст. Лекин шумора чора доред, сиёсати бозрасии давлатии автомобили шумо таҳлил доред, чанд такси мегӯем, чанд такси садама карда? Дар давоми сол 82 ҳолат садама ба қайд гирифта шудааст, 18 нафар ба ҳалокат расида, 104 нафар ҷароҳат бардошта. Раҳматулло. 22 омори дақиқ аст, чӣ қадар ҳамин савол будам ва аз тарафи ҳафиззода ҷавоб: чӣ қадар ҷиноятҳои иттилоотӣ, воситаи иттилоот ҷиноят содир шуда, чӣ қадар дастгир шуда? Ҳафиззода бори дигар таклиф кунад, ҳафиззода бори дигар такрор кунед, чӣ қадар ҷиноят дастгир шуда? Дар соли ҷорӣ 17 ҳодисаи ҷиноят дар самти амнияти иттилоотӣ, яъне ҷиноятҳои киберӣ ошкор карда шудааст бо истифода аз компютер, яъне техникаҳои иттилоотӣ. Ғайр аз ин, ба воситаи иттилоот ҷиноят содир шудагиро дар назар дорад. Зиёда аз 500 ҳодиса мо ба қайд гирифтем, бо истифода аз интернет содир кардагӣ ҳастанд. Ташаккур зиёд аз иштирокатон. Барои шумо дар арафаи ду ҷашн ҳастем. Ин рӯзи артиши миллӣ аст, мардон, табрик, рӯзи зарбоашва бародарон, ба ҳама шумо табрик мегӯям.